Саидбек Сатторов, мудири кафедраи микробиология, иммунология ва вирусологияи донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино. Масъалаи суръятобӣ аз коронавируси нав мардуми ҷаҳонро ба ташвиш овардааст ва на танҳо мардуми ҷаҳон, мутахассисони соҳаятӣ ва роҳбарони ҳама кишварҳоро ба ташвиш овардааст. Барои чӣ? Барои он ки коронавирус ин як вируси нав ба ҳисоб меравад. оё то марҳилаи ҳозира чунин вирус вуҷуд дошт ё надошт? оиди пайдоиши коронавируси нав ҳам дар воситаҳои умумии ахбор маълумотҳои ҳам илмию ҳам дар бисёр ҳолатҳо аз ҷиҳати илм беасос вуҷуд доранд. ақидаи дигари олимон ин вирусе мебошад ки дар натиҷаи омехташавии ду зернамуди дигари коронавирусҳо, яъне ки дар натиҷаи омехташавӣ ин ки мубодилаи ирсӣ байни ду зернамуд, масалан коронавирусе ки барои куршапаракҳо хос мебошад ва коронавирусе ки барои як қатор хазандаҳо хос мебошад. яъне ки ду коронавирус ба даруни як ҳуҷайраи зинда афтиданд, дар натиҷа байни онҳо мубодилаи ирсӣ ба амал омад ва ҳамин тариқ коронавируси нав пайдо шуд. барои чӣ ин коронавируси нав нисбати дигар коронавирусҳо бисёртар суръятпазир аст ва дар бисёр ҳолатҳо ба оризуҳои вазбин оварда мерасонад. оиди ин масъала бояд қайд намуд ки азбаски ин коронавируси нав аст, дар бадани одам нисбати ин коронавирус масъуният ё ин ки иммунитет вуҷуд надорад ва барои ҳамин ҳангоме ки ба бадани одам меафтад, бадан нисбати ба ё дар як вақти муайян наметавонад ки антителҳо, яъне ки ҳуҷайраҳое ки масъуниятро ташкил медиҳанд пайдо кунад. умуман гуфтан дар кор аст ки суръятёбӣ аз коронавирус ин ба гурӯҳи бемориҳои шадиди роҳҳои нафас дохил мешавад, ба монанди зуком ва дигар бисёр бемориҳои зукомонанд. ангезандаи илтиёби шуш ё ин ки пневмония метавонанд дигар микробҳо ё ки бактериёҳо шаванд. масалан аст як гурӯҳи микробҳо ки онҳоро стафилококкҳо меноманд, гурӯҳи дигари микробҳо ки онҳоро стрептококкҳо меноманд ё ки пневмококкҳо меноманд ва онҳо дар бисёр ҳолатҳо метавонанд ё ки сабаби асосии инкишофёбии илтиёби шуш мешаванд ва азбаски бадани инсон нисбати онҳо масъуният дорад ва ба ғайр аз ин дар бисёр ҳолатҳо дорувои зарурӣ барои табобати чунин бемориҳое ки табиати чунин пайдоишро доранд истифода мебаранд ва нафарони ба беморӣ гирифтор шуда метавонанд ки шифо ёбанд. агар ки стафилококкҳо ё ки ин пневмококкҳо бошанд, яъне ки дар вақтҳои охир якчанд ҳодисаҳое ҳаст ки аз тарафи воситаҳои ахбори умум ҳам шаҳр дода мешавад ки гӯё чунин нафарон аз илтиёби шуш фавт дида бошанд. ин дар асли ҳамин хел ҳаст. барои чӣ? ба фикри ман ин аз он вобастагӣ дорад ки ӯ микробҳое ки мо номбар кардаем, стафилококкҳо, стрептококкҳо, онҳо боз як хосияти дигарро доранд. кадом хосият? хосияти мутобиқ шавӣ ба антибиотикҳо, ба дорувориҳое ки барои табобати чунин бемориҳо истифода мешаванд. ва мутаассифона дар вақтҳои охир чунин микроорганизмҳо яки чунин бактериҳо, стафилококкҳо ё ки стрептококкҳое ки нисбати қариб ки бисёре аз антибиотикҳо дар мо васеъ истифода мешавад, мутобиқ шудагӣ, яъне ки устувор шудагӣ, мутаассифона ин ба фавт оварда мерасонад. оиди усулҳои пешгирӣ маълумотҳои бисёр вуҷуд доранд. чӣ ки мо чандин маротиба қайд кардем, азбаски ин ба бемориҳои шадиди роҳҳои нафаскашӣ дохил мешавад, ин мутаносибан истифода бурдани ниқобҳои тиббӣ. дуюм, дастҳои ифлос, яъне ки ба воситаи дастҳои ифлос одам метавонад ки ангизандаро ба бинӣ расонад ё ки ба даҳон афтад ё ки ба чашм афтад, дар натиҷа метавонад ки беморӣ инкишоф ёбад.